Ассалому алейкум ҳамватони азиз ва тамошобинони канали Павло Мева Биягонстан. Хушомадед ба канал. дӯстони азиз, ҳамин рӯз хостем я дар бораи тарбиз ва дар бораи биягонс я навор кунем. ҳамҷа я ҷиян тарбиз шунондагиай дар биягонс. ина биягонс қати шунондаги тарбизошон натиҷааш худоро шукр хеле созай. ҳамин бародар ҳамиҷа се ҷуборша биягонс қати шунондагиай. ин ҳамин тарбизое ки биягонс қати шунондаги тарбизо. баъд ина ҳамтар нигоҳ кунем. инаи чорумги ҷубор баъд иснош ёш бе биягонс шунондагиай. ҳамёра ҳамаша як рӯз дар шунондагиай. яхеш набурмода буд пересата кардагиай майда-майдай. инам ёш ҳамун биягонс қати шунондаги қати ҳозир навор кардагиму қати ҳардиш як ба як ҳам як рӯз дар шунондагиай. ин ҳамира шунондагиай мисол ина ҷуборо бар ва барам. ина ҳамитам нигоҳ кунем. мисол худаш диёрае ки мисол ина ҷуборе ки ина истиндай як ду се ё биягонс қати шунондагиай. ина як ҷубор бе биягонс шунондагиай. ин сари замин дар истодем озимо. ҳоз камака поёнтар мерем. уҷа бо давш ина биягонс қати шунондагиро ҷоеш ки соз шидан ина 1 метри дав гирифтан. ина 1 метр набошам где-то 70 сантиметр бафаҳмешим. где-то 70 сантиметр дав дохтагиай. ина ё биягонс қатия ина ё бе биягонс шунондаги ҷоеш ки хушрӯ шидагиан ё где-то 30-35 сантиметр қат кашидагиай дав дохтагиай. ярдигариш камиш як баробар пеша биягонс қати шунондагио. ҳолати тарбизое ки қати биягонс шунондагиай иншолло хеле беҳтару хубтар. бисёр ҷода оли гап мешавад ки тухмаш сӯзондан биягонс партофтем тухмаш сӯзонда гуфта ҳамиё тухм партофтагиай. стаканчик шунондагӣ нестанд. ҳамиё дар ҳамиҷа тухм партофтагиан. патсалафан тухм шунонда буд. числоша аниқ намедонам ки ина ҳамин тарбизо намёра нигоҳ кунем. 70 сантиметр дав кашидагиай. ин ҳамин бари ҷуборда ина иснош бе биягонс шунондаги тарбизо. ина нав як ваҷаб шидай. ина нав як ваҷаб шидагиай. як ваҷаб камакак зиёдтар. хеле фарқ дорад дӯстон. аксера оно бе дору намешавад, дору ҳам метана ки бе дору намешавад. неки ҳозирашда иншолло хеле ниҳолошон созанд. хайр дӯстони азиз, инами чанд қайд тунистем наинҷа навор кардем. ягон камбудӣ боша пешакӣ бахшиш. павлония фурӯшӣ ҳам дорем дӯстони азиз. стаканчик тавр кардагием. павлония фурӯшӣ стаканчикаш 5 сомонай. касонда агар даркор боша марҳамат занг занед. стаканчик парварда 10-15 сантиметр 5 сомонай. хонободу сарбаланд бошед. ягон саволо боша рақамаро дар рӯи экран мемонем, занг занед. боқӣ дар паноҳи худо бошед.